зафарби давлат ва омӯзгор аст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаи восиобод ноҳияи восиъ кор мекунад. ӯ мегӯяд ки адабиёт аз овони мактабхонӣ фанни писандидааш буд. аз ҳамин сабаб бо мақсади ба шогирдон омӯзонидани осори адибони халқи тоҷик ва дар рӯҳияи инсондӯстӣ тарбия намудани онҳо ӯ ин касбро интихоб кардааст. ман аз хурдии касби омӯзгориро бисёр дӯст медоштам, чунки ҳамаи бузургон дастпарварони омӯзгорон ҳастанд, шогирдони омӯзгорон ҳастанд. бинобар ин ман касби омӯзгориро аз хурдӣ дӯст медоштам ва ин пешаро интихоб кардам. мактаб мисол ман касби омӯзгориро дӯст медорам. муаллим шуда мисоли ишқи омӯзгорӣ дар дили ман аст. манбаи даромад мисол барои пеш бурдани рӯзгор зиндагӣ мисол бедаромад ҳам намешавад, лекин ин пешаи касби дӯстдоштаи ман аст. бо анҷоми соати дарсӣ кор барои зафарбӣ ба анҷом намерасад. баъди меҳнати фикрӣ дар хона ӯро кори ҷисмонӣ интизор аст. дар манзили истиқоматиаш меҳнат мекунад. ин қитъаи замин барои паррандапарварӣ ҷудо шудааст. барои зани омӯзгор дар деҳа дар пешбурди зиндагӣ ин шуғл муҳим аст. мо мисол картошка, пиёз, қаламфир, помадор ҳамин чизоро аз бозор харид намекунем. ҳар чизе ки ҳаст аз хона, аз ҳамин замин назди ҳавлигии худмон истифода мебарем, ки ин як ёрдам мешавад барои пешбурди зиндагӣ. замини назди ҳавлигӣ манзили истиқомати зафарбӣ сарчашмаи иловагии даромади оила аст. маҳсулотҳои ниёзи аввалия барои таъмини оила бо ғизо кишт карда шуданд. бо меҳнати зафарбӣ коркард шуда парвариш ёфтанд. захираи хӯроки оила барои тирамоҳу зимистон вобаста ба ҳосили замин аст. аз ҳосили маҳсулотҳои замини назди ҳавлигӣ ин гуна шарбату нушобаҳо тайёр мекунад. ин қутиҳо аз ҳосили маҳсулотҳои соли гузашта пухта шуда пур карда шуданд. танҳо ба як маоши омӯзгорӣ бурдани рӯзгор мисол оилаи мо оилаи вазнин аст, 23 келинай дар хона. мисол ба як маоши омӯзгорӣ танҳо мо зиндагиро пеш бурда наметавонем. барои ҳамин аз замини назди ҳавлигӣ истифода мебарем. ҳар сол аз замини назди ҳавлигӣ то 2 ҳосила мегирем. мисол баъди картошка бо ҷугорӣ мекунем ё ягон харбиза мекунам, тарбуз мекунам ҳагарода. мо замоно истифода мебарем. дар деҳае ки зафарбӣ зиндагӣ дорад, боғчаи аслӣ надорад. нигоҳубини кӯдакон тарбияи онҳо ба дӯши ӯ аст. дигар корҳои рӯзгори хона пухтупаз тайёр кардани хӯрокро ҳамроҳи келинаш мекунад. ман имсол фарзанди деима хонаша ҷидо кунем бояд ки зиндагӣ куна. ман хел ваъда додам ки ҳарчанд қадаре ки оила мегирам мислуми маоши омӯзгорӣ мешавад, ҳамаша барои обод кардани хонаи ҳамун фарзандам истифода бурдам. чанд қадаре ки ҳаст мисол ба хонаи амуда истифода бурдем. ҳар чизе ки мисол ба қадри зурастм чанд қадаре ки мешавад он қадар меордам кардам. барое ки мо якҷоя бо фарзандо ҳама якҷоя мебарем, зиндагиро пеш мебарем. ин хел ҳисоб кардагӣ нестем ки мисол чанд қадар маош лозима барои пеш бурдан, ҳисоб кардагӣ нестем. намераса маоши омӯзгор. хай фарзандо кор мекунанд, мардакам кор мекунанд. дар зиндагӣ ягон камбудӣ надорем. ҳама чиз мераса. касби омӯзгориро дӯст медорам, ҳеҷ вақт барои ман мушкилӣ надорад. кӯдакоро дӯст медорам, касби омӯзгориро дӯст медорам, ҳеҷ вақт барои ман мушкилӣ намекунад. агар барои зафарбӣ омӯзгорӣ ин аз рӯи завқ шуғли писандида бошад, барои қаҳрамони дигари гузориши мо зани омӯзгори деҳотӣ Идигул Саидова интавр нест. омӯзгорӣ ин воситаи асосии пешбурди зиндагиаш мебошад. рӯзгори ин зани омӯзгор бо мушкилӣ мегузарад. 4 нафар фарзанд дорад. муҳаббатшо 18 сола ин писараш маъюб аст. ма ба ҳамин хел фарзанд метавонам ки бишини фарзанд ма нигоҳ кунам. ман ки хай зиндагӣ маҷбурам кадай кор кестам, хай чикор кунам дига. мушкила якам мерам дарс намеом, асабом ором нест, синфи як дорам. бо меом бо ира мегирам, бо хайра мебинам, бо хай переживат мекунам, зиқ мешавам, хай бо чикор кунам, бо ай паи нами кӯшиш мекунам як ҳашма ба ягон кор бигирам, хай бо қатим гай нами қатиам сави дига айда ягон кор намебояд ки хай мисол мара як дастгирӣ куна, мара як кор куна, ёрдам куна. мен пешамда мешина хай ами раг ё ки ба гапш мегирам ки қатим бошина ки ами берун мера наравада. қитъаи замини назди ҳавлигӣ манзили истиқоматиашон калон нест. хоҷагии деҳқонӣ надоранд. шавҳараш бекор аст. бо моҳонаи омӯзгорӣ зиндагиашонро ба зур пеш мебаранд. хай ами мегирем, ами озер нархи навори хитон медонин, ами чӣ хел ҳама қиматӣ шидай, ами қамӣ шава ки ами
чени продукт тамом мешава ами дига хел мо ягон стройка ягон чи дига кадаму наметонем мо ира пенсияша фақат ба хачагуя мегирем бо мехрем мондаги шава инами омӯзгорӣ фақат ба ами хурданмон мешава ба ами продукт тамом мешава ба праги мераса ба хурдан хай мешава ами амода мераса шукронаи худо не ака хай бо мешава ки нашид хай гулако калон шидам бо қарз мегирем бо аташа бо танои маоша бо дертар мета назар ба ма бо хай бо маоши ӯро мегирем ами хел зиндагимона бурдаистем хай шукронаи худо бо худованд ризқам ёра кун ин зани омӯзгори деҳотӣ барои пеш бурдани зиндагӣ талош дорад барои даромади иловагӣ бо хонаи мактаб барои пешбурди зиндагии оила омад накард акнун кӯшиш дорад ки дар ҳавлияш ба чорводорӣ машғул шавад ма амир хай маҷбури зиндагӣ ами зиндагӣ маҷбурм када ёхи ки мардакам дигар асия наратистаягане ки мешинам амира мегум бишинам амира нигоҳ кунам на ният мегум амира бишинам нигоҳ кунам зиндагида намешава мардакам 4 солаи намеравам россия баъд ба як дидам ки ба як маоши мардакам намешава дигар ма маҷбур шудам корда бабарам қаҳрамони дигари гузориши заномӯзгор меҳринисои ғоибназар аст ӯ донишҷӯи соли сеюми донишгоҳи шаҳри бохтар мебошад орзуи муаллим шуданро дорад аз шаҳри душанбе ба ноҳияи восеъ ба деҳаи шоҳбика ба ин оила келин шуда омадааст ин касб аз хурдӣ ба ман писанд буд чунки ин касби модарам буд ва мехостам ки омӯзгор шавам ва дар тарбияи насли наврас саҳми худро гузорам дар шаҳр бошад беҳтар аст вале чунки пешравӣ дар шаҳр албатта бисёр зиёд аст ва дар он ҷо бошад компютер бо технологияи муосир таъмин ҳастанд вале бошад дар ҳамин деҳо ҳам оҳиста оҳиста мешавад мо аз ин роҳ афтода нестем меҳринисо ғоибона таҳсил дорад хоҳиш дорад ки дар мактаби деҳа ба кор даромада касби омӯзгориро пеша намояд барои омӯзгор шудан омодагӣ дорад ба дарсҳои муаллимонӣ бо таҷриба даромада барои баланд бардоштани таҷрибаи омӯзгорӣ кӯшиш дорад аз китобхонаи мактаб истифода менамояд садҳо китобҳои бадеӣ аз эҷодиёти адибони классик ва муосири тоҷикро мутолиа намуда савияи дониши худро баланд бардоштааст ба ман муҳим нест ки дар деҳа аст ё ки ин дар шаҳр ҳамин хуб баш ки ман омӯзгор ҳастам ва дар тарбияи насли наврас машғулам меҳринисо оиди мушкилоти омӯзгори зани деҳотӣ ҳоло андеша надорад ӯ бесаброна интизор аст ки ҳарчи зудтар ин орзуяш амалӣ гардаду ба касби пуршарафи омӯзгорӣ шурӯъ намояд